нағзак лабиҷу ёраки нағзак лабиҷу то тар нашавад се баргаҳои лабиҷу сабзак лабиҷу ёраки нағзак лабиҷу то тар нашавад се баргаҳои лабиҷу ин ёри маро хобаш набурдаст лабиҷуй ин ёри маро хобаш набурдаст лабиҷуй ман шер палангам ҳамла кунам ба сӯи ту ман шер палангам ҳамла кунам ба сӯи ту сабзак лабиҷу ёраки нағзак лабиҷу то тар нашавад се баргаҳои лабиҷу сабзак лабиҷу ёраки нағзак лабиҷу то тар нашавад се баргаҳои лабиҷу вақти карантин сабзара мезанам диссе дар зара ки вирусу балдет кунан мара дедаву богу дед кунан мада вақти карантин чанд рӯзо наянгатун нарафтам як рӯз ба газаб занг задай ки безур шида яяфтам дега пешум намиёчима гуфтум рамахкамаяй бага хидиш рангиде нашидай вақти сабзаи ҷинду расадай хабки сарма вайрон наки пули мезанему бору бару худо меги мара вирус қапа чухтара пеши миёи бага сабзак лабиҷу ёраки нағзак лабиҷу то тар нашавад се баргаҳои